шуморо дар барномаи навбатии ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. барномаи имрӯза ва се вохӯрии ояндаро ба омӯзиши узви аҷибтарин ва муҳимтарин мағзи сари одам мебахшем. мағзи сар дар тамоми коиноти ба мо маълум объекти мураккабтарин ва аз ҳама камтар таҳқиқ шудааст. мағзи сар тамоми функсияҳои организми моро идора мекунад. мағзи сар иборат аст аз қисми пешона. ин қисм маркази функсияҳои олитарини мағзи сар ба монанди тафаккур, мулоҳизаи дуруст ва худидоракунӣ мебошад. қисми фарқи сар сигналҳои тактилии тамоми баданро қабул ва коркард ва ҳаракатҳои баданро идора мекунад. қисми чаккаи рӯй ё сар ахбори садоиро қабул ва коркард мекунад. он маркази хотира ва ёддоштҳост. қисми пушти сар ахбори муоинашавандаро қабул ва коркард мекунад. майнача ва ҳароммағз ҳам қисмҳои мағзи сар мебошанд. мағзи сар хуб ҳимоя шудааст, вале нозук аст. ягон узв дар бадани мо аз ҷиҳати ҷисмонӣ боэътимодтар аз мағзи сар муҳофизат нашудааст. вале ин маънои онро надорад ки мо бояд нисбати саломатии он бепарво бошем. хатарҳои зиёд ба мағзи сар таҳдид мекунанд. ҷароҳатҳо, сироятҳо, хӯроки камғизо, заҳрҳо ва ифлосиҳои муҳити атроф, маводи мухаддир, стресс, ҳамаи инҳо барои мағзи сар хатар эҷод мекунанд ва дар иҷрои вазифаҳои мағзи сар ба он халал мерасонанд. эҳтиёҷҳои асосии мағзи сар. якум, оксиген. чизи асосие ки мағзи сар ба он ниёз дорад, ҷараёни доимии оксиген мебошад. мағзи сар бе оксиген ягон вазифаи худро ба ҷо оварда наметавонад. агар нейронҳо якчанд дақиқа бе оксиген бимонанд, мемиранд. қатгардии пурраи оксиген ки ҳангоми буғӣ кардан ё маҳкамшавии ногаҳонии рагҳои хунгарди мағзи сар рух медиҳанд, ба марг оварда мерасонанд. баъзан чунин мешавад ки хуни ба мағзи сар ворид шуда оксигени кам дорад ва ин ба қобилиятҳои зеҳнии мо мисли миқдори ками машрубот таъсири харобиовар мерасонад. қобилияти қабули қарорҳои қатъи паст ва фикрронӣ суст мегардад. қобилияти ҷалбсозии диққат кам мегардад. фикр ва мулоҳизаи дуруст кардан мушкил мешавад. чӣ кор кунем то воридшавии оксигенро ба мағзи сар беҳтар намоем? ҳавои тозаро нафас гиред. ҳавои дохили биное ки дар он тамоку мекашанд ва ҳатто ҳавои аз дуди оташ олудаи кӯча бо баланд будани гази карбон фарқ мекунад. гази карбон дар вояҳои хурд боиси хоболудагӣ ва парешонии фикрҳо ва дар вояҳои зиёд сабаби марг мегардад. машқҳои нафасгирии дурустро мунтазам иҷро намоед. хусусан агар шумо зиндагии камҳаракат доред, машқҳои ҷисмонии аэробӣ ба монанди роҳравӣ бо суръатро иҷро намоед. аз истеъмоли маҳсулоте ки дар таркиби худ миқдори зиёди равғанҳои ғализ ва холестерин доранд, худдорӣ намоед. кӯшиш кунед бештар антиоксидантҳоро истеъмол намоед. ин ҳолати артерияҳоро беҳтар месозад ва маҳкамшавии онҳоро пешгирӣ менамояд. эҳтиёҷҳои асосии мағзи сар. дуюм, глюкоза. баъд аз оксиген ба мағзи сар бештар аз ҳама глюкоза зарур аст. вале на ҳамаи манбаъҳои глюкоза нақс ҳастанд. глюкозаеро ки дар таркиби маҳсулоти аз ғоз, яъне клетчатка бой ҷойгир аст, истеъмол намоед. глюкоза сӯзишвории асосӣ барои нейронҳо мебошад. бе он мағзи сар кор карда наметавонад. нейронҳо глюкозаро захира карда наметавонанд. пас онро бояд пайваста аз таркиби хун пайдо намоянд. ҳамаи крахмалҳо ва қандҳои дар раванди ҷабидашавии ғизо ба организм ворид шуда оҳиста оҳиста ба глюкоза табдил меёбанд. вале глюкозае ки аз маҳсулоти серғоз ба монанди маҳсулоти яглухти ғалладонагӣ, бехмеваҳо ва меваҳо ба организм ворид мешавад, аз маҳсулоте ки организмо бо истеъмоли қанди сафед ё конфетҳо аз худ мекунад, бо таъсири мусбаташ фарқ мекунад. интиқолёбии глюкозаро ба мағзи сар чӣ тавр беҳтар намоем? серу пур субҳона бихӯред. субҳонае иборат аз маҳсулоти ғалладонагӣ ба монанди шавла аз ҷави русӣ, марҷумак, ярмаи ҷав, гандум, лубиёиҳо воридшавии глюкозаро ба мағзи сар дар тамоми қисми аввали рӯз, вақте ки одамон фаъолона ба кор ё таҳсил машғуланд, кафолат медиҳад. истеъмоли маҳсулотеро ки дар таркиби худ миқдори ками ғоз доранд, маҳдуд кунед ё аз онҳо худдорӣ намоед. маҳсулоте ки дар таркиби худ миқдори зиёди қанди сафед доранд ва аз орди сафед тайёр шудаанд, ба монанди нони сафед ва конфетҳо ғоз кам доранд. баъди хӯрдани ин маҳсулотҳо
сатҳи глюкоза дар таркиби хун якбора баланд ва баъд якбора паст мешавад. барои мағзи сар хеле муҳим аст ки сатҳи глюкоза дар хун як ранг бошанд. реҷаи мунтазами истеъмоли хӯрок. истеъмоли хӯрок аз рӯи реҷа дар нигоҳ доштани сатҳи якхелаи глюкоза ки барои кори хуби кори мағзи сар зарур аст ёрӣ мерасонад. мо бо шумо худоҳофизӣ намекунем, балки то бо хӯрии оянда мегӯем. ба шумо саломатӣ ва осоиши хушиҳои зиндагиро таманно дорем.